عزیزی من در تاجیکستان بیزنسی ای همه زور حوزی ای فابرلیک انا دوست عزیز любой татон метоне да фаберлик кор кне айни замон фаберлик да 70% скидка подробно ҳозир мегумтон. Салому алейкум дӯстони азиз, диден чӣ хеле ки гуфтум бизнеси фаберлик дар Тоҷикистон равнақу ривоҷ дорад. Аллакай зиёда ҳазор магазини фаберлик аст, точкаҳои фаберлик ва шумо низ метавонед дар хона 600 духтараку дар хона соҳиби ойлик шавед. Ана ми рақамҳои рӯи экранда бинависед. Оиди кор дар фаберлик шуморо мефаҳмонанд. Дар группаҳошон розыгрышҳо ҳастанд. соҳиби туҳфаҳо мешавед. Регистратсия бепул, фаҳмондан бепул, ҳама чӣ бепул ки шумо соҳиби пул шавен. Кора ёд гирен. Расходи зиёд надора фаберлик. Корш беҳад осон аст. Духтарако аллакай дар ширкат кор карда соҳиби ойликҳои калон, мошинхона ҳама чӣ шуданд ки ҳамаи духтаро мо худмон ира ба чашмон дар ютуб дидестем. Барои ҳамин касоне ки мехоҳед дар хона шишта пули калон кор кунед, марҳамат, ширкати фаберлик дар ихтиёри шумо аст. Ана корро ба шумо меомӯзонанд. Ҳама чӣ хеле ки гуфтум ройгон, шумо соҳиби ойликҳои беҳтарин мешавед. Бо имина агар ҳозир регистратсия шавед дар ҳамин группа розыгрышай, мумкин ки соҳиби туҳфаҳои беҳад гаронбаҳо шавед. Дер накунед духтарако, рақамҳои рӯи экран бинависед. Оиди кор ҳамаша шумода хушрӯ мефаҳмонанд. Духтарако ҳамида бону хела фаъолат бо да ютуб ғайре ки да фаберлик кор мекунад канали хича дора. Дар бораи зиндагиш, дар бораи бизнеса пеш бурдан видеоҳо мекунад. Бодрои подписатсия кунед, ссилкаша дар поён мемонам. Канали ютуб ша ғайри канали ютуб бо дора ватсап группае ки дар бораи бизнеса духтарако метавонед роед дар иҷа ҳам подписатсия кунед. Ҳама ссилкаҳоша дар поён мемонам. Ана оиди кор ва чӣ масъалае бошад бинависед, ҷавоб медиҳам. Достони азизи ман, ирӯз мо ҳам бефара шудем ки ман як гала кор кардам. ҷиянам Рамоналӣ Равшу ана омадем помещенияра тоза кардем, я партия бор овардем, хотя ба Гулҷаҳон мондем. Ана масъалаи мебелмон мондай тамом. Соати 5 дистайка бефара шудем. Равшан қатъи маша дар хонаи биби буд. Вай либосои вай чӣ ҳамиҷа дам хикадам? Равшан қатъи ки маша дар хонаи биби буд. Ба чӣ кардам? Омадам ва ёй на яҷоя. Озия сиёма медорем ба хона мерем. Музураки бихӯрем. Бишнаем. Мехӯрем шхабиё. Менӯшем, не мехӯрем. Ин пакет ада мусор буду, майна мусор. Мусори офис. ҳамҷа булочка хӯрдем, ду кола баклашкоша то ҳамҷа равардем. Кадом мегуфта шаҳра видео ки ман бинам. Ина иҷа сиёма мол. То бо Равшани чиркинак дар магазинае. Йогурт гирифта, нигоҳ кунед, китикет барои пишак. Рафтем мешид тамом. азиз, ирӯза влог дар бораи чӣ мешавад? Мо ирӯз рафта будем хона харид барои шиносмон. Ман ҳамҷора видео кардам, полный беҳад ҷои зур олинақлтон мекунам. Видеора мемонам, тамошо кунед. Ана бисёр влог накардам, чанд рӯз шуд видео кам мекунам, серкори бадам ба ҳамин хотир. Ана ки ози ҳамин хонаҳоро мемонам, бинед беҳад махмул шудаам маҷош. Маша қадибдем мегӯяд чана мегирем мо ҳам шумо миллионер шавем ва мехарем буята дига. Нек сексия мада махмул нест, мада ҳавли махмул ай. Ана нек иҷа ҷош махмул шуд. Оли видеора мемонам, тамошо кунем. Баъди влоги саҳарӣ видеои хонахарӣ мешавад. Зима ана нигоҳ кунем. Бегаҳ қатъи об додастем бодринго, анам помидоро уже помидор чики кардастем, помидори черри. Бисёро мегӯянд бисёрта агаротка нишон теда сексиян чи и Глора Рамоналӣ ришта карда ки баланд бубуроянд, ана чӣ шаванд, болои ток бираванд. И Глора ҳеварам оварда буд. Я вақт худаш харида саховат бахшиш надод барада ҳамҷа монд рафт. Мо шустра шинондемшон. Ана миха дӯстои азиз, чизо уже майда биромадастиян, ҳама чизои кордагӣ мон нишонтон метавонам. Шуморо чӣ пурсиданӣ будам? Чӣ гуфтанӣ будам? Шуморо як совет пурсиданӣ будам. Гуфтам дар комментария бинависанд.
айдум бромада гапун дурухта дара ҳами кора айоҳдаш намебромадам гуфтам вол беҳамира мабнависем подписчико умния нама чира медонад ана як гала чикадай иҷада хай как всегда алафура чирдан дар кор ай чизои шинондаги хмама нишон доистам шумо да духтаро да ёдтон аст набиде бо дрингои шинондаги ма маҳсули дасти ман иглои усул шинондагимон буд зур будай ҳар сол мебромадай далши бо бодрингои шинондаги ма духтаро маҳсули дасти ман далши уҷа велик сускадеся инаи чимчи иам бодринга хай машинондаги ҳам чандтара да яҷо рехтагим да далши духтаро райҳон надри алафои бегона бечора райҳонам наметова я иҷа намедонам чӣ шинондам гашни шинондабдам ана махе дӯсто диден баъд инаи хеле райҳона бинен ҳеҷ ка истифода ама ана мира пурсидани будам ки райҳона чӣ қоқ кунем просто бигем да болои газет монем як гала райҳон ма райҳона нағз мебинам ҳечка беғарзи ма нағз намебинам ана ӯ ай хонаи ҳамсоя омада боша як гала райҳона чихе қоқ кунем чинем просто да болои газет монем қоқ шава ё ягон способи дига дорои духтаро бинависен да комментария ма қоқ бикунам райҳонора ана мехе инимқа агарот дора чиз давомиш ҳеҷ кордаги нест ва хушхабар гуфтани бадхабар дӯстои азиз пишакмон айдина гум шидай намедонем куҷо шидай я ҳамсоя навгуфтем ки омад агар хона ҳамонадро омада боша ӯ магазинчи арстиш када магазин нарафта боша нохоста мисол дари ҳуй дида диромада боша ӯ хона чанқа беодам буд ку пишак агар ҳамуҷа нарафта боша намедонам хулоса пишакмон нест ина подписчико равшанай хона биби омадиё хона биби маъқул мефурда бо хона биби ба чӣ хек мегӯй хона биби маъқул велик дададаш ремонт кардестай ҳамҷа форидатин оли мегум дӯсто хонаи лестница куҷоай хони биби нафорид девол ғалтидай чӣ кушида дӯстони азизи ман инҷада мо имрӯз як шиносмонда хона гирифтем беҳад ҷои зурай мада ҷош маъқул шудакда ана баъд дворшам калона ҷои бозикунӣ ҷои парковка особенно проблема оз парковка детская площадка ана инҷа бинед садикай бода пешаш мактаб худаш и ваяй бывши хитои бозорай ҷои беҳад хушрӯ аммо чанқай хитои бозор буд амҷада где-то 12-13 доми калон баланд дошёна бардоштагиян микрорайони нав кадагиян дар дуруш ҳам садикшай ҳам мактабшай духтаро ва пешашда боша комплекси калона як 4 ашани хидмо мешавада ранги ами сиёмамол айда калонтар да уҷа кинои театр инаи мактабай духтарако диден инаи садикшай ҳамаш дар дуруни ҳамин чиз ҳамин ҷои калон айда ҳамин ҷои хитои бузург да удобстваш қатъи айда гудак тамда медава садик мерава медава мактаб мерава дур рафтан дар кор нест барои анами дом барои аҳолии ҳамиҷа специально садик мактаба сохтиян пешаш да ҳамун торговый центри калон кинотеатр ҳама развлекательный центр магазин ҳама чиш дар дуруш ҷош хушу нархшам нормальный духтаро ҳар намуд нархи хона ҳаст ай квадрати калон то квадрати майдаш ана мо иҷада бихонаҳа гирифтан шиносмон уже одамо зиндаги кардеся нигоҳ кунай ини домош уже тайёр айда мо иҷа аввал омадем нигоҳ кардем да чихелай чихенестай и уже одамо аллакай нами домда зиндагӣ дорам мусопровод свет пет ҳама чизаш как надо кор мекунам ана айҷа чӣ мерафта айҷои мо иҷа маршруткаи 5 мерафтай хулоса ами хитои бозори бивши ана ака нигоҳ кунед дом худаш чихелай дурунушхонаош чихе калон-калонай духтаро дута ванна дута туалет ана вай прохожкаш калонай балконаш калонай умуман зур ба нархаш меарзад квадратош ай 400 чанд сар мешид
460 ба фикрам сар мешед квадратош, баъд бо этажои поён қимата, этажои боло арзон шидан мегиранд. Беҳтарин вариант. Ман хеле хурсанд шудем ки шиноси муайҷа хона харид. Ана табрикш кардем. Насиб ремонташа тамом кунад, бо видео мекунам ба мебинем.